салом алейкум, дӯстони азиз, номи ман Аюб. Ай байни 10-27 рӯз гузашт, ки имрӯз ай тамоми направления ответи заявлениямонро гирифтем. Роскомнадзор 18.07.2023, последний рӯз. Насиб боша имрӯзу пага делаи мо сари суд меравад. Не только мо одамое ки дастгирӣ мекунем дар тамоми сайтҳои интернетӣ қариб 26 000 одам ҳастем. Насиб боша 15 ёки 16 ман аниқ мекунам 07-2023 ки дар сайти Роскомнадзор 18.07.2023 эълон мекунам. ҳамватанони азиз, дар ҳақ нудогӯ бошем. ман иқтидор боварӣ дорам 60% ки дар территорияи Российской Федератсия сайтҳои назоратиёи запрещено дар Ҷумҳурияти Ӯзбекистон и дар Российской Федератсия бояд как сайтҳои ИГИЛ запрещено дар Российской Федератсия и дар Ҷумҳурияти Ӯзбекистон бояд запрещено бояд бошад. насиб боша рӯзи 18.07.2023 эфир даем. чӣ хеле ки ман ваъда дода будам, шампанское мекунем. имрӯз эфир даем. группаи бисёри экстремистҳо 1 минут вақт биёрен будурен. ман шуморо чӣ мегӯм? ман назоратиёро чанд бор гуфта будам? модари точка чақа нашем, гузаштагиҳои моро чақа нашем, падари миллата чақа нашем, ки ман шуморо удалитон мекунам. яке гӯш накардам. 1-2 минут мехоҳам дар эфир яде гапи хубтон бигӯм. имрӯз мо эфир даем 20:00.